Салом, бинандагони азиз, шумо барномаи Ахбори Озодиро аз студияи марказӣ тамошо доред. Имрӯз 15 декабр бо иттифоқи ҳамкоронам ин мавзӯъҳоро пешниҳод хоҳем кард. Хабаргузориҳои русӣ мегӯянд, ки ҳукумати Тоҷикистон қарзи бузурги ширкати Тоҷиктрансгазро бахшидааст. Мактаб ба номи Қаҳрамон дар вилояти Суғд ба хотири эҳтироми хотираи афсари ҳалокшуда дар муноқишаи марзии Тоҷикистону Қирғизистон мактаберо номгузорӣ карданд. Ако аресе омдану панҷуми амихе гаштану қатиман амихе сокира гаштан бим ки баъд амихе ҷангу бурафтан соне баъд амихе сон шаҳид шуда омда. Сипас дар бораи сарнавишти садҳо ҷавони тоҷике суҳбат хоҳем кард, ки бо умеди хонаободӣ ба Русия рафтанду ҷасадҳояшон дар тобутҳо ба ватан оварда шудаанд. Мис мешам, бедор мешам, ҳам сарам дард мезана, як соат ҷун меканам, баъд хоб. Ҳукумати Тоҷикистон садҳо миллион қарзу ҷаримаҳои марбут ба ширкати Тоҷиктрансгазро бахшидааст. Ба навиштаи хабаргузориҳои русӣ, бар пояи қароре, ки Имомалӣ Раҳмон раиси ҷумҳур имзо кардааст, зиёда аз 202 миллион сомонӣ қарзу ҷаримаи ин ширкат беэътибор дониста шуд. Тоҷиктрансгаз ҷамъияти саҳомиест, ки дар ихтиёри давлат қарор дошта, вуруду фурӯши гази табиӣ дар ҷумҳуриро идора мекунад. Масъулони ширкат гуфтаанд, қарзе, ки таи солҳои фаъолияти он ба вуҷуд омадааст, баргардониданаш ба давлат имкон надошт. Дар моҳи апрели соли ҷорӣ Вазорати молияи Тоҷикистон эълон карда буд, ки 7 корхонаи азими кишвар, аз ҷумла Тоҷиктрансгаз, кори худро дар соли 2022 бо зарар ҷамъбаст карданд. Дар Тоҷикистон маъракаи арҷгузорӣ ба қурбониёни ҷанги марзӣ байни Тоҷикистону Қирғизистон идома дорад. Мақомот барои гиромидоштии бархе аз ҳалокшудагон чандин кӯчаву хиёбон ва мактабу таълимгоҳро номгузорӣ карданд. Ахиран ба эҳтироми ягона ҷанговарӣ, ки аз ҳисоби афсарони эҳтиётии Сипари Ваҳдат дар шаҳри Исфара ҳалок шуда буд, мактаберо ном гузоштанд. Фарзон Муҳаммадӣ аз он маросим гузориш таҳия кард. Гурӯҳе аз афсарони эҳтиётии ташкилоти ҷамъиятии Сипари Ваҳдат, ки шурӯъ аз ҳимояи сохти конститутсионии Тоҷикистон ва чандин даргириҳои марзӣ дар як саф ҷангидаанд, ба гиромидошти хотираи яке аз ҳамсафони ҳалокшудаашон дар назди санги ёдбудаш ҷамъ омадаанд. Бо пешниҳоди ҳамин ташкилот ва бо ризояти мақомоти маҳалливу вакилони мардумӣ, мактаби рақами 13 деҳаи Офтобрӯя ҷамоати деҳоти Навгилеми шаҳри Исфара ба номи Ориф Тоҷиддинов гузошта шуд. Тоҷиддинов Орифҷон Шарифович як марди ҷасур, марди ватандӯст, марди хоксор, албатта тайёрии худро дар сафи мусаллаҳи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон, таъиноти махсуси Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон вақти бениҳоят душвор, ки барои ватани мо, барои миллати мо гузашта буд ва албатта ҳамчун сарбони болаёқат, таҷрибадор ва якчанд маротиба дар тирпарониҳо ва фаъолона иштирок карда, як намунаи ибрат барои ҷавонон буд. Сипари Ваҳдат дар Исфара ҳудуди 200 узв дорад. Аъзои ин созмон мегӯянд, онҳо ҳамчун афсарони эҳтиётӣ ҳамеша дар ҳолати омода бошанд ва тақрибан дар ҳамаи даргириҳои марзӣ иштирок кардаву размидаанд. Ориф Тоҷиддинов дар муноқишаи моҳи сентябри соли 2022 байни Тоҷикистону Қирғизистон ба ҳалокат расидааст. Намозбой Нозиров дар рӯзи ҳалокати ҳамсафаш ҳамроҳ будаву шоҳиди ҳодиса гардидааст. 16 сар шуд, соати 4 саҳар мо ба тревога шуд. Сони кӯба буромдум рафтем. Ман командири взвод будам. Аз 4 тараф тир омад. Аз 4 тараф тир омада, ман почик ба мисол ҳам хез карда ман медонам, 4 та тира ман гирифтагиман. Ориф Тоҷиддинови 47-сола зодаи шаҳри Исфара, падари 2 фарзанд буд. Вай аз соли 1992 то соли 1994 дар қушунҳои Вазорати корҳои дохила адои хидмат карда, соли 2014 узви Сипари Ваҳдат гаштааст. Аммо пайвандонаш мегӯянд, зиндагониаш ба сахтӣ пеш мерафт ва Ориф барои дарёфти рӯзӣ бо корҳои пурзаҳмат машғул буд. Хай Россиянда будан вай кардаги будан, фатам вай аку хай хуаракама шуа медодаги будан, зиндагиам вай буд, барои ҳамон Россия бурафтаги будан. Ако аресе омдану 5 ҳамихел гаштану қати ман ҳамихел сокира гаштан, бим ки баъд ҳамихел ҷанг бурафтан соне. Баъд ҳамихел сон шаҳид шуда омадам. Ин аввалин бор нест, ки ба номи ҳалокшудагони даргирии марзӣ мактаб ё таълимгоҳеро дар Тоҷикистон номгузорӣ мекунанд. Чанд муассисаи таълимӣ дар Исфара ва дигар навоҳии кишвар номи онҳоро доранд. Ҳамчунин кӯчаву хиёбонҳоеро ҳам ба номи ҷанговарон ва ё иштирокчиёни муноқишаҳои марзӣ гузоштаанд. Ҳамакнун гурӯҳе аз сокинону афсарони собиқ мехоҳанд ба хотири қаҳрамонон санг ва ё лавҳа бо номи ҳалокшудагон ҳаккокӣ гардад. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Исфара. Шумо барномаи ахбори Радиои Озодиро тамошо доред. Президенти Русия мегӯяд, муҳоҷирон бояд қонунҳо ва анъанаҳои Русияро эҳтиром кунанд. Ба гуфтаи Владимир Путин, кишвар ба як ниҳоди вижаи давлатӣ дар бахши муҳоҷират ниёз дорад. Вай дар ин бора рӯзи 14 декабр дар як барномаи мустақими солона, ки дар тамоми шабакаҳои давлатӣ пахш гардид, изҳор дошт. Ба гуфтаи Путин, тибқи ҳисобҳои гуногун, феълан дар Русия беш аз 10 миллион муҳоҷирони корӣ ҳузур дошта, мизони бекорӣ 3%-ро ташкил медиҳад. Аммо ин чунин маъно надорад, ки мо мушкилоти иқтисодии худро бар зарари мардуми маҳаллӣ ҳал кунем. Мо бояд пеш аз ҳама нерӯи кории ҳисоби ихтисосро ҷалб кунем, вале ба шариконамон бояд аз пеш ин корро ба роҳ монем. Раиси ҷумҳурии Русия гуфт, бархе аз шарикон хостори боз кардани мактабу донишгоҳҳо бо забони русӣ дар кишварҳои худ ҳастанд. Путин мушаххасан нагуфт, ки сухан дар бораи кадом кишварҳо меравад, вале изҳор дошт, ки онҳо ба чунин кӯмак ниёз доранд. Дар ҳамин ҳол ӯ такрор кард, ки муҳоҷирон бояд анъана ва қонунҳои Русияро эҳтиром кунанд ва мақомот ба қонуншикании онҳо сари вақт вокуниш нишон диҳанд. Барои ин, ба гуфтаи раиси ҷумҳурии Русия, дар канори Вазорати корҳои дохилӣ шояд таъсиси як ниҳоди алоҳида лозим бошад, ки бо масоили муҳоҷират машғул шавад. Дар ҳамин ҳол, ба таъкиди Путин, мақомоти Русия бояд ҳамеша дар хотир дошта бошанд, ки қабл аз ҳама манфиатҳои мардуми бумӣ ба инобат гирифта шаванд. Албатта, муҳоҷирати корӣ дар Русия мушкили ҳазорҳо хонаводаҳои тоҷикро ҳал мекунад, вале дар ин раванд ҳар сол даҳҳову садҳо тобут ва муҳоҷирони маъюбу бемор ба ватан бармегарданд. Ва ин нафароне, ки маълул шудаанд ва ё оилаҳое, ки ноноваронашонро аз даст додаанд, аз ҳеҷ имтиёзе бархурдор нестанд. Гузориши Барод Юсуфӣ ва Иршод Сулаймониро дар ин бора тамошо мекунем. Зебоам. Лекин писари ман зебо буд. 15 сол аст, ки Муҳаббатшоҳ Азизов дард мекашад. Ин сокини 69-солаи ноҳияи шаҳри Туси вилояти Хатлон ҳеҷ наметавонад бо марги ваҳшатноки писараш ба навъе муросо кунад. Мис мешам, бедор мешам. Ҳам писарам дард мезанад, як соат ҷун мекунам, баъд хоб рӯзои қин. Хаёлам шидам. Вафадам писарма овардам. Хай Худоҷон ҷун ана ягон падару модара фарзандмириро нишонаш натиҳад. Ҳамаи падару модара дар пеши фарзандаш бигирад. Барое ки бисёр қинай, бисёр рӯзои сахтай. Ҳамон рӯзе ки оварданиш як қиёмат буд дар хонаи ман, дар инҷо як қиёмат буд. Рӯзи қиёмат мегӯянд, ку сахт аст. Анам хеле рӯз буд дар хонаи ман. Он рӯзи зимистони соли 2008 барои хонадон хабар оварда буданд, ки писараш Салоҳиддинро дар Русия куштаанд. Миллатгароҳо сари ӯро бурида бо худ бурдаанд ва дар паскӯчае партофтаанд. Фоҷиа бахше аз зиндагии хонавода шуд. Оилаҳое, ки чунин доғро дидаанд, дар Тоҷикистон кам нестанд. Умаралӣ Назаров, тифли ҳамагӣ 5-моҳаи фарзанди муҳоҷирони тоҷик, дар шӯъбаи пулис дар Петербурги Русия бераҳмона аз падару модараш ҷудо карда шуд. Субҳ ҷасади сарди ӯро ба падару модар доданд. Коргарои орган гирифтанд, отделени бурданд, ман онҷо будам. Отделени отиша ҷудо кардан, гирифтан, бурданд. Суд бурдан барои депорт кардани ай федератсия омаданаш, ира депорт кардан ва кӯдака гирифтан. Симбал 58 мегӯянд, больница ҷои беспризорный кӯдакҳое, ҳамунҷо бурдан. Ана вақте уҷа бурдан, мо вақте ира суд решениеша бировард, депортш кард, омадем, гуфтем қоғаз, гуфтам бирем кӯдака бигирем, гуфтанд ки завтра утро заберете. Завтра утро в 10 часам позвонили, что ребенок где погиб. Агли калакани холае. Ҳувайдо Тиллозодаи 5-сола рӯзи 22 июли соли 2018 аз назди хонааш рабуда шуд ва рӯзи дигар ҷасади ӯро дар борхалтаи варзишӣ дар назди роҳи оҳан ёфтанд. Мақомоти интизомии Русия он замон гуфта буд, дар ҷасади кӯдаки 5-сола осори таҷовузи ҷинсӣ мушоҳида мешавад. Кӯдаки 5-нимсола чӣ гуноҳ дорад, ки мисол тифли бегуноҳ айдино ҳеч дидагӣ нест, ки ҳамонро шумо мекушем, меорем дани дарда мепартониш мерем. Пас аз 5 соли баҳсҳои додгоҳиву эътирозҳо қотили Ҳувайдо дар моҳи сентябри соли ҷорӣ ба ҳабси абад маҳкум шуд. Ҷасади Илҳомуддин Шоев, муҳоҷири тоҷикро, ки дар идораи полиси Вешняки шаҳри Москав ҷон дод, субҳи 27 ноябри соли 2018 ба зодгоҳаш ноҳияи Рӯдакӣ оварда ва дар он ҷо дафн карданд. Мақомоти Русия он замон гуфтанд, ки ӯ аз сактаи дил даргузашт. Хонаводааш мегӯянд, ҳангоми шустани ҷасад дар бадани ӯ осори зарбу латро мушоҳида карданд. Ҷисмош да хак ҷисм танаш бакунед, дар даст поҷа захм, сар ҷа захм, ҳамин ҳама ҷо мана шитаги мана анам хел сар рӯшам хел сиёл задагиам та. Гулбегим Раҳмоноваи 29-сола бо орзуи дарёфти маблағ ва хариди хона ба Русия рафт ва пас аз 5 моҳ 14 майи соли 2019 тобуташро ба ватан оварданд. Марги ӯ хеле мармуз буд. Гулбегим дар шаҳри Клини вилояти Москави Русия фавтид. Яке аз муҳоҷирони кории тоҷик пас аз 9 рӯзи ин ҳодиса дар сардхона тасодуфан ҷасади Гулбегимро шинохта, пас аз 12 рӯз бо кӯмаки муҳоҷирони кории тоҷик ба ватан фиристоданд. Баъд бо як борга телефон кардак, дар ҳамун телефон ранги тарсида гап зад духтари мо. Баъд гуфтам бачаам барои чӣ зиқ шида, касалӣ биё. Баъд як гашт нигоҳ карда бо ибо тарика телефонша кишт, ҳамун телефони киштагӣ 15 рӯз дигар хати дараки духтар ман наёфтам. Феҳристи муҳоҷирони тоҷики дар Русия фавтидаву кушташуда хеле тӯлонӣ аст. Мақомоти Тоҷикистон ба бархе аз ин ҳодисаҳо эътироз кардаву аз мақомоти Русия хоста, ки ҷиноятҳо дар муқобили шаҳрвандони Тоҷикистон мушикофона таҳқиқ шаванд. Аммо на ҳамеша мақомоти Русия ба дархости Тоҷикистон вокуниш кардаанд. Он чӣ ки ҳукумати мо кард, ҳамин тавр буд. Шумо як чизро фаҳмед, ки хайр аз Россия дигар давлате нест, ки ин қадар муҳоҷиронро қабул кунад ва мо ҳозир наметавонем бо як шиддат гап занем, ки ин хел кунед ва хел кунед. Дигар давлат нест, ки моро ин хел қабул кунад. Давлатҳои араб моро қабул намекунад, Эрон ин қадар одамро қабул намекунад, Хитой қабул намекунад. Ба куҷо равем? Барои чӣ? Барои он ки дар Тоҷикистон демография аз бозори меҳнат пештар суръати тез ки рафта истодааст. Ҳар сол беш аз 1000 тобути муҳоҷирони кории тоҷик ба ватан оварда мешавад, ки қисме аз онҳо ба қатл расидаанд. Сарфи назар аз ин қатлу куштори муҳоҷирони тоҷик дар Русия, раванди муҳоҷират ба ин кишвар коҳиш наёфтааст. Бар изофа ҷалби муҳоҷирон ба ҷанг зидди Украина, фишорҳои мақомоти интизомии ин кишвар бар сари муҳоҷирони тоҷик ба маротиб афзоиш ёфтааст. Ва як хабари кӯтоҳ. Раҳбари Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон, ки 14 декабр дар шаҳри Минск дар ҷаласаи раҳбарони ниҳодҳои амниятии кишварҳои узви Иттиҳоди давлатҳои мустақил иштирок кард, ба тағйири шеваҳои мубориза бо терроризм даъват намуд. Саймумин Ятимов гуфтааст, бояд аз тасаввури кӯҳнашудаи ин ки фаъолияти террористиву табаҳкорона як падидаи инфиродӣ аст даст кашем. Дӯстони меҳрубон, ташаккур, ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. Нашри навбати Ахбори Озодӣ ба поён расид. Хабарҳои аз ин бештарро пайваста метавонед аз сомонаи Радиои Озодӣ ва саҳифаҳои мо дар Фейсбуку, Инстаграм, Тиктоку, Телеграм ва Ютубу Одноклассники пайдо кунед. Барои шумо дар 2 рӯзи оянда истироҳати хуб мехоҳем. Худо нигаҳдоратон бошад ва худро эҳтиёт кунед.